салом алейкум, мегузарем ба дарси навбатӣ ва дар ин дарс мо бо ҳамроҳи шумо маҳлулҳоро сар мекунем ва аз машқи 37 мебошад. 120 грамм маҳлули 5% чанд грамм моддаи ҳалшуда дорад? Хуб, аввал мо менависем якчанд формулаҳоро, инҳо ҳам дар дарсҳои теория ҳастанд, яъне ки ҳиссаи массаи моддаи ҳалшуда дар маҳлул баробар аст, омега баробар аст массаи ҳалшуда ва массаи маҳлул. Биёед бо ҳарфи микалон ишора мекунем ва зарби 100% дар ин ҷо мебошад. Ва агар инро мо ба тарзи дигар нависем, массаи маҳлул баробар аст ба массаи моддаи ҳалшуда ва массаи об зарби 100%. Яъне ки мо чунин формулаҳоро дорем ва сар мекунем ба ҳал кардани ин машқ. Яъне ки агар мо 100-ро ба 5 тақсим кунем дар ин ҷо, омега мешавад баробари 0,05. Хуб, 5 тақсими 100 мешавад. Фоизро бо фоиз тақсим мекунем, 0,05 баробар мешавад ба чанд? Массаи маҳлул 120 грамм аст ва массаи моддаи ҳалшударо бояд мо чӣ кор кунем? Ёбем. М баробар мешавад ба 120 зарби 0,05 ва агар мо инро зарб кунем, баробари мешавад 6 грамм. Хуб, 6 грамм мешавад ва мо 6 граммро ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Менависем. Мегузарем ба машқи 38. Барои ҳосил кардани маҳлули 8% намак ба 230 грамм об чанд грамм бромиди калтсии сахтро илова кардан лозим аст? Мегузарем омегаи мо баробар аст ба 0,08, яъне ки 8%-ро тақсими 100 мекунем сразу, аз ин ҷо 100 аст ва ин баробар мешавад ба, яъне ки бинед ки мо 230 грамм об дорем ва бояд чӣ кор кунем? Чӣ қадар миқдори бромиди калий сахтро мо илова кунем, яъне ки массаи об 230 аст ва боз дар ин ҷо дорем аз ин формула массаи моддаи ҳалшуда. Хуб, М мешавад массаи моддаи ҳалшуда М. Мо 100%-ро аллакай ба 8% тақсим кардем ва аз ин ҷо М-ро меёбем. Хуб, 0,08-ро агар мо зарби 230 кунем, ин мешавад 18,4. Хуб, 18,4 ва ин баробар мешавад ба 1 минуси 0,08. Агар шумо муодиларо ҳал кардани бошед инро, чунин муодилаи дигар ҳосил мекунед. Ва биёед мо аз 1,008-ро тар мекунем, мешавад 0,92 ва М баробар мешавад ба 0,92, яъне ки 18,4 тақсими 0,92. Хуб, ва тақсим мекунем. 18,4 тақсими 0,92. Ин мешавад чанд? 20 грамм. Хуб, ва 20 граммро дар он ҷо менависем. Яъне ки ба мо 20 грамм чӣ лозим аст? Бромиди калий сахт лозим аст барои оне ки маҳлули 8% намак бо 230 грамм обро ҳосил кунем. Мегузарем ба машқи 39. Барои ҳосил кардани маҳлули 10% ба 180 грамм чанд грамм ҳидроксиди калий сахтро илова кардан лозим аст? Ин ба монанди ин машқ аст ва биёед ҳал мекунем. Яъне ки боз ҳам 0,1 дорем омегаи мо ва М аст массаи моддаи ҳалшуда ва массаи обро дорем 180. Ин М-и калон мебошад. Дар ин ҷо бинед. Хуб, ва М-и хурд дорем. Яъне ки бояд мо низ дар ин ҷо бояд нависем М-и хурдро. Ва М-и хурдро агар аз ин ҷо ёбем, яъне ки 18 мешавад баробари 0,1 М. Хуб, бо минус биёед мегузаронем. Якояк бора дар ин ҷо минус аст ва ҷамъи 1 М. Хуб, ин ҷо 1 М аст ё танҳо М аст ва М-и мо баробар мешавад ба 18 тақсими чанд? Тақсими 0,9 мешавад. Хуб, агар мо аз ин ҷо бинем, чунин мо ҳосил кардем муодилачае ва агар 18-ро тақсими 0,9 кунем, агар мо чанд мегирем? Мо низ дар ин ҷо дар машқи 39 20 грамм мегирем, яъне ки ба мо 20 грамм лозим аст. Биёед мегузарем ба машқи 40. Чунин мекунем, ба машқи 40 мегузарем. Барои ҳосил кардани маҳлули 50% ба 100 грамм об чанд грамм ҳидроксиди натрии сахтро бояд илова кард? Боз ҳамин савол, яъне ки мо 100 грамм дорем, бояд 50% намакро ёбем.
ما باوری دارم که از این مثال هایی که ما علاقه حل کردیم شما دیده این مثال رو حل میکنید مانند هستند و میگذاریم به مشق 41 برای حاصل کردن محلول 20 فیزه خلوریدی کلسیم با 140 گرم آب چند گرم نمک رو اضافه باید کرد باز همون مشق باز به مانند همین مشق ها ام داریم و آبی ما با 140 گرم برابر است و جمع میکنیم با چی با ماسه نمکی که حل میشود در محلول این رو نیز میگذاریم و از اینجا اگر ام رو یابیم ام میشود 140 ضرب 0.2 خب 28 میشود 28 میشود و برابر میکنیم یک مینус 0.2 میشود 0.8 ام خب 5 رو میدیم و هم روی شما 28 تقسیم 0.8 این میشود 35 خب این میشود 35 گرم با ما بیشتر کرس لازم است خب میگذاریم با مشق 42 حصه ماسه سولفات مس رو در محلولی که در آن با 0.5 مول نمک 40 مول آب موفق میآید معاین کنید یعنی که در اینجا جدا شده است باید ما امیگا رو یابیم خب امیگا ما برابر است با n تقسیم امی محلول خب ضرب 100 فیز گفتیم از این فرمول استفاده میبریم خب بینید که با ما جدا شده است 0.5 مول نمک یعنی که سولفات میسیمون 0.5 مول برابر میشد و 40 مول آب داریم اگر ما سولفات میس رو نویسیم کپروم SO4 کپروم SO4 است سولفات میس 2 و باید ما ماسه مالری این رو یابیم و این میشود برابر 64 خب جمع 32 جمع 64 و این رو اگر ما حل کنیم 64 جمع 64 میشه 128 و جمع چند جمع 32 میشود 160 خب 160 گرم داریم از سولفات میس 2 و با چیز داریم 40 مول آب داریم 40 مول آب داریم و 40 مول آب میدونیم که 18 است یک مول آب 18 گرم است و 40 ضرب 18 میکنیم 40 ضرب 18 720 میشود خب 720 گرم میشود در اینجا ولی بینید که ما 0.5 مول سولفات میس داریم یعنی که 160 تقسیم یا ضربی چی میشود ضربی ضرب میکنیم تقسیم ضربی 0.5 میشود و این میشود 80 گرم یعنی که ماسه سولفات میس به 80 گرم برابر است و ماسه ادمو گشتگر به 720 و در اینجا می نویسیم 80 تقسیم 120 جمع 720 میبخشد تقسیم جمع 80 ضربی 100 خب ضربی 100 فویز بیاید حساب میکنیم این میشود 80 تقسیم 800 خب تقسیم 800 کنیم اگر این میشود 0.1 و 0.1 در ضرب کنیم به 100 میشود 10 فویز و 10 فویز رو با هم رویش ما چیکار میکنیم می نویسیم در مشق 42 میگذاریم با مشق 43 در مشق 43 چی گفته شده است خب میبینیم 100 گرم کریستال هیدراتی قرص میز گفته شده هستند در 300 گرم آب حل کرده شد حصه ماسه سولفات میس رو میسی به آب رو یابد در محلولی حاصل کرده شده خب مشق 43 هست و میبینیم که کپروم SO4 ضرب 5 مولکولای آب این برابر است ما حساب کرده بودیم 128 میشود جمع 32 و چند از خودی میس میشود 160 و جمع 5 ضرب 18 خب و این میشود 5 ضرب 18 90 یعنی که 90 جمع 160 این میشود 250 گرم خب 250 گرم داریم و از اون 5 ضرب 18 یعنی که 90 آب است در کریستال هیدرات سولفات میس
و در اینجا ما باید چی رو یابیم؟ امگا رو یابیم. امگا رو یابیم، امگا برابر می شود با 160. یعنی که ما 160 داریم. خب масаи сулфати мисли об тағйир намеёбад. мо дар ин ҷо боз 90 грамм об дорем. хуб ба ғайр аз вай 250 грамм чӣ дорем? Ҳамин массаи сулфати мисро дорем. ва бинед ки боз 300 грамм об дорем. яъне ки 300 грамм обро менависем ва массаи сулфати мисро менависем. мис яъне ки кристаллҳидрати мисро менависем ва дар ин ҷо 100 грамм дода шудааст. бинед хуб 100 грамм дода шудааст. бояд мо ёбем ки дар 100 грамм кристаллогидрати мис чӣ қадар дар ин ҷо об ва чӣ қадар сулфати мис мебошад. яъне ки 250 грамм мо гирифта наметавонем. хуб ва менависем бо ҳамроҳи шумо ки 250 грамм ин ҳамаи чӣ аст? Кристаллогидрати мис аст. вале ба мо танҳо 100 грамм дода шудааст ва дар ин ҷо мо метавонем бо шумо ёбем ки чӣ миқдор чӣ аст дар ин ҷо сулфати мис аст. X мемонем, яъне ки дар 100 граммаш мо намедонем ки чӣ қадар сулфати мис аст ва дар 250-аш пуштагар 160 дорем. хуб аз ин ҷо агар мо ёбем, яъне ки купрум 4 мо ёфта истодаем, дар 250-аш мо 160 дорем, дар 100-аш пуштагар мо намедонем ва 100 мешавад зарби 160 тақсим мешавад ба 250. хуб ва ин мешавад 64. яъне ки мо 64 грамм купрум 4 дорем ва 36 грамми дига дар 100 грамм 36 грамми дига ин об мебошад. хуб барои чӣ ин лозим буд ба мо? яъне ки мо танҳо метавонистем ки 300 грамм ҷамъи чӣ кунем? 100 грамм кунем дар ин ҷо. ва бинед ки барои он лозим буд ки яъне ки мо 160 грамм гирифта наметавонем дар ин ҷо. хуб массаи кристаллогидрати сулфати мисро бояд мо чанд гирем? дар 100 граммаш ҳамагӣ 64 грамм купрум 4 мебошад. бояд мо инро гирем ва 64-ро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Мемонем ба ҳамроҳи шумо. дар ин ҷо 64 аст ва баробар мешавад ин, яъне ки 64 тақсим мешавад ба 400. хуб ва ин мешавад 0.16 ва ин агар зарби 100 кунем, зарби 100% ё 0.16 мешавад ё 16%. 16% мешавад ва 16%-ро менависем бо ҳамроҳи шумо. мегузарем ба машқи 44. ба 250 грамм маҳлули нитрати калий 20%, 375 грамм обро илова кардам. ҳиссаи массаи намакро дар маҳлули ҳосилшуда ёбед. хуб мо 250 грамм маҳлул дорем ва нитрати калий 20% дорем. нитрати калий 20%, 375 грамм обро илова кардаам. яъне ки агар мо донем ҳиссаи масса баробар мешавад ба м тақсими м-и маҳлул. хуб мо массаи маҳлулро медонем, 0.2 амегаро низ медонем ва 250 граммро медонем ва м-ро бояд мо ёбем. массаи нитрати калийро бояд мо чӣ кор кунем? Ёбем. аввал агар мо массаи нитрати калийро ёбем, баъдан боз аз ҳамин формула истифода бурда мо чӣ кор мекунем? 375 грамм обро илова мекунем. яъне ки дар ин ҷо мешавад 0.2 зарби 250. 0.2 зарби 250 мешавад чанд? 50. яъне ки 50 грамм мо дорем чӣ нитрати калий дорем, калий N3 дорем ва бинед ки боз 375 грамм дига об илова кардаам. яъне ки массаи умумии маҳлул мешавад 250, ҷамъи чанд? 375. хуб 250 ҷамъи 375 ин мешавад 600 чанд? 25. ин мешавад 625 ва бояд мо ҳиссаи массаи дар ин маҳлул ҳосилшудаи нитрати калийро чӣ кор кунем? Ёбем. м мешавад тақсими м-и маҳлул, ана ин маҳлули умумӣ мегирем ва зарби 100%. хуб м-ро мо медонем чанд шуд? 50 грамм. 50 грамм аст, тағйир намеёбад ва тақсими м-и 625
дар ин ҷо зарби 100 фоиз. ва ҳисоб мекунем, яъне ки 50 тақсими 625 зарби 100 ва ин мешавад 8 фоиз. 8 фоизро ташкил мекунад. ва ин ҷавобро менависем бо ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 45. ба 120 грамм маҳлули 5% кислотаи хлорид 30 грамм об илова намудан ҳиссаи массаи кислотаро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. хуб, мо дорем 120 грамм маҳлули 5%. мо дара метавонем ки чиро ёбем? М-ро ёбем. М баробар аст ба м маҳлул зарби омега. 120 грамм зарб мешавад ба 0,05. мо метавонем ки массаи кислотаро ёбем. 120 зарби 0,05 мешавад 6 грамм, яъне ки мо 6 грамм дорем аз ин кислота. ва бибинед ки 30 грамм дига об илова намудан ҳиссаи кислотаро дар ин маҳлули нави ҳосилшуда мо чӣ кор мекунем? Муайян мекунем. яъне ки 120 ҷамъи 30 мешавад, чунки маҳлул ҷамъи боз об мешавад. 120 грамм доштем ва ҷамъ мекунем ба 30 мешавад 150 ва массаи мобоштагар, массаи кислотаи мобоштагар дар маҳлули аввал 6 грамм аст. 6 дар ин ҷо зарби 100 мекунем ва ин мешавад баробар 6 тақсими 100 мешавад мебахшед 150 ва зарби 100 мешавад 4 фоиз. хуб, мешавад 4 фоиз. мегузарем ба машқи 46. мегузарем ба машқи 46 бо ҳамроҳи шумо ва мебинем ки дар ин ҷо чӣ гуфта шудааст. ба 240 грамм маҳлули 10% кислотаи хлорид 60 мл об илова намудан ҳиссаи массаи кислотаро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. яъне ки машқи 46 мо дорем 240 грамм маҳлули 10% кислотаи хлорид. мо метавонем даро чӣ кунем? массаашро ёбем, яъне ки омега зарби м-и маҳлул мешавад ва омегаро мемонем. омегаи мо баробари 0,1 аст. зарб мекунем ба 240, ин мешавад баробар 0,1 зарби 240, ин мешавад 24 грамм. хуб, 24 грамм чӣ дорем? Кислотаи хлорид дорем дар даруни маҳлул ва 60 мл об дорем, яъне ки бинед зичи обро додаанд ва м баробари массаи обро бояд мо ёбем. м баробар аст ба зичи зарби ҳаҷм ва зичи мо 1 грамм тақсими миллилитр мебошад зарби 60 миллилитр. 60 миллилитр ин баробар мешавад, миллилитр бо миллилитр ихтисор мешаванд, 1 зарби 60 мешавад 60 ва граммро низ мо чӣ кор мекунем? Мемонем. яъне ки массаи об ба 60 грамм баробар аст. хуб, ва дар ин ҷо боштагар мо ҳиссаи массаи кислотаро дар маҳлули ҳосилшуда муайян мекунем. яъне ки мо 60 миллилитр боз чӣ кор кардем? Об илова кардем ё 60 грамм об илова кардем. яъне ки дар ин ҷо мешавад массаи оби мо ҷамъи 240 грамм маҳлули будагӣ ҷамъи 60 ва мо дорем 24 грамм чӣ массаи кислотаи мо зарб мекунем ба 100% ва баробар мешавад ин ҳамаш ба 24 тақсими 300. хуб, ва зарби 100 ин мешавад 8%. ин мешавад 8%. мегузарем ба машқи 47. ба машқи 47 мегузарем ва дар ин ҷо гуфта шудааст ба 320 грамм маҳлули 5% ҳидроксиди натрий 80 мл об илова намуданд ҳиссаи массаи ишқорро дар маҳлули ҳосилшуда ёбед. инам низ ба монанди ин масъала аст. метавонед ки дида ин масъала ҳал кунед. биёед мегузарем ба машқи 48. ба 160 грамм маҳлули нитрати натрий ҳиссаи массааш чунин дода шуда маҳлули 20% ҳамин намакро илова карданд. ҳиссаи массаи намакро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. яъне ки мо ба 160 грамм маҳлули нитрати натрий ҳиссаи массааш 10% 240 грамм маҳлули 20% ҳамин намакро чӣ кор кардем? Илова кардем. яъне ки 160 грамм маҳлул дорем ки ҳиссаи массааш 10% мебошад. мо аз ин ҷо якум чӣ кор мекунем?
омега баробар аст ба n тақсими м маҳлул ва ин баробар аст зарби 100 аст оид набароред. хуб 160 грамм маҳлул дорем ва массаи мо номаълум аст ва ин ҳамаш мешавад баробари чанд? Баробари 0,1. ин якум қисмаш аст то инҷо ва аз инҷо боштага дуюм қисм 240 грамм маҳлули 20%, ҳамин намакро илова намуданд. Ин як мешавад ва инаш дуюмаш мешавад. Боз м дорем тақсими м маҳлул дар инҷо зарби 100 аст, оид набароред ва м-и дигар дорем ва дар инҷо боштад дигар 240 грамм мешавад ва ин баробари ҳамаш мешавад 0,2. массаи як ба массаи ду. Массаи як баробар аст ба 16, массаи ду баробар аст ба чанд? Ҳозир зарб мекунем. хуб ба 48 мешавад. хуб гирифтем 48-ро ба 48 грамм. хуб бинед 48 ин массаи як аст, массаи ду аст, яъне ки 48 бояд мо чӣ кор кунем? Массаи умумиро ёбем. Массаи умумии моддаи ҳалшуда мешавад 48 ҷамъи чанд? 16. ва ин мешавад баробари чанд? 50, 60, 64 грамм. Чӣ дорем? Массаи моддаи ҳалшуда. ва бинед ки бояд мо ҳаҷми маҳлулҳоро низ ҷамъ кунем. Массаи умумии маҳлулҳо мешавад 240 ҷамъи 160. хуб агар ҷамъ кунем агар 3400 мешавад ва бояд мо омега яъне ҳаминро ёбем. ва дар инҷо боштага 64 тақсими 400 зарби 100 фоиза накун мегузорем ва ин баробар мешавад ба 64 тақсими 400 зарби 100 мешавад чанд? 16%. 16% мешавад ва мо ин ҷавобро чӣ кор мекунем? Ба ҳамроҳи шумо мемонем дар машқи 48. мегузарем ба машқи 49. барои ҳосил кардани маҳлули 5% ба 140 грамм маҳлули 20% чанд грамм об илова кардан лозим аст? Яъне ки мо маҳлули 5% 140 грамм маҳлули 20% дорем. хуб ин якум қисм. Баъд аз ин мо ба дуюми қисм мегузарем, яъне ки то инҷо маҳлули 5% мо бояд якум массаро ёбем. Дар 140 грамм маҳлули 20% чӣ қадар чӣ аст? Намак масалан мегирем мавҷуд аст. ва аз инҷо 0,2 мешавад баробар ба м тақсими 140. ин массаи маҳлул мебошад. мро агар аз инҷо мо ёбем чӣ мешавад? м баробар ба 14 зарби 28 грамм мешавад массаи моддаи ҳалшуда. ва бояд мо чӣ кунем? Бояд мо обро ёбем. ва мо дорем ин қисми як буд ва бояд мо нависем дар инҷо барои ёфтани об чӣ қадар мо бояд об илова кунем ки то маҳлули 5% ҳамин намакро чӣ кор кунем? Ҳосил кунем. 0,05 баробар мешавад ба дар инҷо 28 грамм дорем. Массаи моддаи ҳалшуда тағйир намеёбад ва дар инҷо мо 140 грамм дорем. 140 грамм маҳлул дорем. ҷамъ мешавад ба массаи чӣ? Ба массаи об дар инҷо. Ба массаи об. Массаи об дорем дар инҷо ва акнун мо ҳисоб мекунем. Массаи обро аз инҷо ёфтан лозим аст. Агар массаи обро аз инҷо ёбем 0,05 зарби 140 мешавад ва ин 7 аст. ҷавоби 7-ро медиҳад ва баробар мешавад ба чанд? Ба 28. ва дар инҷо низ ҷамъ аст. минуси ё мекунем 0,0 чанд? 5 массаи об. Массаи об. хуб ва массаи об баробар мешавад. кавтарак ман бо рӯи қин рафтам ва массаи об баробар мешавад ба чанд? 21 тақсими 0,05 баробар мешавад 21 тақсими мешавад ба 0,05. хуб бояд мо чӣ қадар об илова кунем? баробари мешавад тақсими 400. ин ҳамаш 21 тақсими 0,05 мешавад 420 грамм. Яъне ки бояд мо 420 грамм об чӣ кор кунем? Ба ҳамроҳи шумо дар инҷо илова кунем.
грамм об илова кунем. хоб мегузарем ба машқи панҷоҳ. мегузарем ба машқи панҷоҳ бо ҳамроҳи шумо. барои ҳосил кардани маҳлули 8,6%, аз 80 грамм маҳлули 4%-и хлориди калий ба он чанд грамм намак илова кардан лозим аст. яъне ки мо дорем 80 грамм маҳлули 4%, бояд якум дар ин ҷо мо ёбем худи чиро ҳамун намаке ки дар 80 грамм маҳлул ҷойгир мебошад, яъне ки ҳаст. хуб, дар ин ҷо ҳаст, боз аз ҳамн формула истифода мебарем. 0,04 баробар мешавад ба массаи маҳлул тақсим аст ва массаи моддаи чӣ ҳал шуда, яъне ки 4% мо мондем аллакай ва аз ин ҷо м-ро меёбем. 0,04 зарби 80 мешавад 3,2 мешавад 3,2 грамм ва боз чӣ дорем дар ин ҷо мо? бояд мо чӣ кор кунем? Барои ҳосил кардани маҳлули 8,6% бояд мо ҳосил кунем аз ин. боз чӣ қадаре дигар чӣ кор кунем? Намакро илова кунем бар ин маҳлул. хуб, мо дорем омегаи мо баробар аст ба 0,86. ба қисми дуюм мегузарем. дар ин ҷо боштагар мо 3,2 грамм намак дорем. бо чанд қайд дигар илова кунем ки ба чунин миқдори ҳиссаи масса худро чӣ кор кунем? Аз ин маҳлул ҳосил кунем. ва 80 грамм низ аллакай мо дорем. маҳлули аввалаи мо 80 грамм мебошад ва ҷамъи чӣ мешавад? Массаи моддаи ҳалшуда. дар ин ҷо низ массаи моддаи ҳалшударо ба назар гирифтан лозим аст. яъне ки мо аз ин ҷо анакун чӣ кор мекунем? Ин уравнениеро ҳал мекунем, муодиларо ва ҷавобро ҳосил мекунем. 0,086 зарби 80 мешавад 6,88 ҷамъи 0,086 м баробар ба 3,2 ҷамъи м. ва анакун аз 6,88 таҳ мекунем 3,12-ро. ин мешавад 3,68 ва аз 1 таҳ мекунем 0,086-ро. ва ин мешавад 0,914 м. хуб, ва м-ро меёбем. 3,68 тақсими 0,914. 3,68 тақсими 0,914 ва ин мешавад 4,03 грамм. 4,03 грамм бояд мо чӣ кор кунем? ин намакро гирем барои ҳосил кардани маҳлули 8,6%. бояд мо хлориди калийро бо чунин миқдор гирем. калий хлору. мегузарем ба машқи 51. 200 грамм маҳлули 36% ҳидроксиди натрийро сероб намуда маҳлули 9% ишқорро ҳосил карданд. массаи маҳлули ҳосилшударо бо грамм муайян кунед. хуб, массаашро муайян мекунем. мо дорем 200 грамм маҳлули 36% ҳидроксиди натрий, яъне ки омегаи мо баробар аст ба 0,36 ва ин мешавад баробар ба чанд? Яъне 200 грамм дар ин ҷо дорем массаи маҳлул ва м-ро бояд мо ёбем массаи моддаи ҳалшударо. массаи моддаи ҳалшуда баробар мешавад ба 200 грамм зарби 0,36 ин мешавад 72. яъне ки 72 грамм моддаи ҳалшуда дорем дар маҳлули 36%. ва бояд мо маҳлули 9%-ро чӣ кор кунем? ҳосил кунем. мо обро илова намудем. хуб, беъдад ҳисоб мекунем. яъне ки мо дорем маҳлули 0,09. ин мешавад баробар ба 72 грамм ва тақсим мешавад ба 200. ҷамъи чанд? ҷамъи об, массаи об, яъне ки об илова намудем. массаи маҳлули ҳосилшударо муайян кунем. яъне ки мо м-ро ёфтем ва метавонем ёбем ки массаи маҳлули ҳосилшуда ба чанд баробар аст. яъне ки мешавад 200 зарби 0,09 мешавад 18. хуб, 18 мешавад ҷамъи 0,09 м калон, яъне ки аз массаи об
5 мешавад баробари 72. баробари 72 мешавад ва эми калон массаш баробар мешавад 18 минуси 18 минуси 72 мешавад. Инҷои 72 минуси 18 тугри тарашро гӯем, яъне ки 54 тақсими чанд мешавад? 0,009. ва ҳисоб мекунем. Тақсими 0,009. Так. 0,009. ва ин ба чанд баробар аст? Ба 600. Ба 600 баробар мешавад. Ба 600 грамм баробар мешавад. Хуб, массаи оби мо ба 600 грамм баробар шуд ва дар ин ҷо боз ду сайт дига дорем ва дар якҷоягӣ массаи умумии дар охир ҳосилшудаи маҳлул 200 грамм, яъне ки 200 грамм об ҷамъи чанд мешавад? 600 грамм мешавад ва ин баробари чанд мешавад? 800 грамм, яъне ки 800 грамм аст. Дар охир мо 800 грамм маҳлулро чӣ кор мекунем? Ҳосил мекунем, мегузарем ба машқи 52. дар машқи 52 гуфта шудааст, ки 200 грамм маҳлули 95% кислотаи сульфатро сероб намуда маҳлули 19% кислотаро ҳосил карданд. Массаи маҳлули ҳосилшударо муайян кунед. Хуб, боз чунин мисолро ҳал мекунем бо ҳамроҳи шумо. Яъне ки боз м-ро аввалан меёбем, яъне ки 200 грамм мешавад зарби чанд? 0,95. 200 зарби 0,95 мешавад 190. Хуб, 190 грамм моддаи ҳалшуда дорем ва 19 маҳлули 19% кислотаро ҳосил кардем, яъне ки боз меёбем массаи маҳлули ҳосилшударо бо чунин тарзе ки мо ҳал карда будем. 0,19 баробар мешавад ба 190. Хуб, мо 200 грамм аллакай дорем ва ҷамъи об, яъне ки сероб намудаанда об илова намудан массаи об мебошад ва массаи обро мо ба ҳамроҳи шумо меёбем. Яъне ки 0,19 зарби 200 38 мешавад. 38 ҷамъи 0,19 эми об, массаи об баробари 190. Хуб, ва эми об баробар мешавад ба так, агар аз 190 38 бигирем, агар ин мешавад баробар ба 152 ва тақсими 0,19 мешавад. 152 тақсими 0,19 ин мешавад 800. ин мешавад 800 грамм. Яъне ки 800 грамм обро мо чӣ кор кардем? Илова намудем ва дар ин ҷо массаи умумии ҳосилшудаи маҳлулро агар ёбем, 200 грамм маҳлули аввалаи мо аст. Хуб, дар ин ҷо ба ҷамъи 800 грамм об мешавад ва ин мешавад баробари чанд? 1000 грамм маҳлули ҳосилшуда, яъне ки массаи маҳлули ҳосилшудаи мо ба 1000 грамм баробар аст. Ва дар ҳамин ҷо мо ин дарсро ба охир мерасонем то дарсҳои оянда.